داری دل میکنی پا روی عهدم بذارم که بگم باشه برو، من دیگه دوست ندارم. میدونم عشق کس دیگه ای تو چشماته، اون که زجرم میده این سکوت رو لباته. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. хушомадед дӯстони азиз ба шабакаи мо, ба шабакаи қадамшоҳи соев. барои пешрафти шабака ҳатман дар навор лайк гузошта ва обуна шавед. фикри худро дар комментария нависед. инак як қиссаи ҷолибе ҳаст ки мехом пешкаштон гардонам. қиссаро ҳамакаса гӯш мекунем ва фикри худро дар комментария менависем. номи қисса чунин аст: ишқ ва ё аҳд. и то охир байни обу оташ гӯё қарор дошт. намедонист ки аз байни ин ду духтар барояш азиз кадомеро барои зиндагии ояндааш интихоб кунад. ҳарду ҳам вафодори арзандаи муҳаббати ӯ буданд. аммо мебоист ки тоҳир аз байни онҳо якеро интихоб мекарду ба занӣ мегирифт. то охир ҳангоми дар ватан буданаш бо ҳамсабақаш Сурайё ишқу ошиқӣ дошта, ҳарду ниятӣ карда буданд ки баъди хатми донишгоҳ зану шавҳар мешаванд. аммо баъди вафоти падараш тоҳир дид ки зиндагиашон басо кашокашона гузашта истодааст. модараш ба фишори хун гирифтор гардиду дигар аз бистар хеста наметавонист. баъди тоҳир се хоҳари қадрасе ба воя мерасиданд. тоҳир ки писари ягона буд, медонист ки акнун ҳама бурду боши рӯзгор ба сари ӯст. барои ҳамин ноилоҷ донишгоҳро партофта аз пайи ризқу рӯзӣ шуд. аммо пеш аз сафар карданаш ба Сурайё вохӯрда гуфт ки ӯро ҳатман интизор шавад, чунки Сурайёро бо ҷону дил дӯст медораду мехоҳад ки баъди пул кор кардан омаданаш бо ӯ тӯй бар тамошо карда хонадор шавад. вале барои тӯй кардан пул дар кор аст. пул калон охир. ӯ барои модари азизаш ягона писар аст. Сурайё ки ӯро самимӣ дӯст медошт, гирьякунон розӣ шуд. тоҳир ваъда кард ки баъди ба муҳоҷират рафтан ҳатман зуд ба Сурайё занг мезанад. тоҳир ба назди тағояш ба шаҳри Красноярск омад. аввал ба кори сохтмонӣ машғул шуд, вале баъд ба корҳои савдо гузашту корҳояш барор кард. зуд ба Сурайё занг зада ҳолу аҳволашро мепурсид. рӯзе баъди аз кор баргаштанаш назди бинои истиқоматиашон як гурӯҳ ҷавонони миллатгаро аз пеши роҳашон баромаду ба ӯ ногаҳон дарафтод. худаш ки танҳо буд, зураш ба онҳо нарасид. аммо ҳамин вақт аз дохили бинои истиқоматӣ духтараки зардинаи қоматбаланди рӯсе давида баромаду сӯи ин ҷавонони миллатгаро бо забони русӣ дод зада даштномаҳояшон дод, ки ҳозир кормандони милитсаро ҷеғ мезанам. ҷавонон ӯро дида яку якбора гурехтанд. агар бо ҳукми тақдир ин духтарак намеомад, шояд скинхедҳо тоҳирро дар ҳамин ҷо ваҳшиёна ба қатл мерасонданд. духтарак давида омаду ӯро аз замин бардоштанӣ шуд. аммо тоҳир ғарқи хун гап зада наметавонисту дар танаш мадоре набуд. духтарак зуд аз телефони мобилиаш ба мошини ёрии таъҷилӣ занг заду нишонаи биноро гуфт. дери нагузашта мошини ёрии таъҷилӣ омаду ин духтар бо ҳамроҳи онҳо тоҳирро гирифта бурданд. вақте ки тоҳир ба хуш омад, болои сараш марди сину солрафтаи халатпӯше меистод. ба ҳуш омадӣ? ман дар куҷоям? шумо дар беморхонаед Владимирский. раҳмат ба он арӯзшавандаятон гӯён ки сари вақт ҳаёти шуморо аз марг наҷот дод.
тоҳир пурсид Сурайё. Не, Катерина. тоҳир чизеро нафаҳмид. ҳамин вақт ҳамшираи Шавқат бо ҳамроҳи Катерина ба утоқи ӯ даромаданд. Катерина ба ӯ салом доду ҳолу аҳволашро пурсон шуд. тоҳир, ки забони русиро хуб медонист, бемалол ба ӯ суҳбат карда пурсид, ки чӣ тавр ӯро ба беморхона овардааст. тоҳир ҳамон сонияҳо калима гардонида гумон карда буд, ки акнун тамом ӯро скинхедҳо ваҳшиёна мекушанд. Катерина нақл кард, ки ҳарчанд худаш аз ҳайвонҳои хонаашон ин ҳолатро мушоҳида карда бошад ҳам, аммо ҷуръат пайдо карда ба сӯи онҳо дод задааст. акнун Катерина ҳар соат аз ҳоли ӯ хабар мегирифту хӯроки бомазза пухта меовард. ҳатто вақти ҷавоб шуданаш падару модари сарватмандашро бо худ гирифта омаду ӯро бо онҳо шинос кард. падари Катерина беҳад одами хуб буд. ӯ нақл кард, ки падараш тоҷикони хатлон будаасту ӯ ҳам решаи тоҷикона дорад. тағои тоҳир баъди дарак ёфтанаш таъҷилан ба беморхона давида омад. баъди аз беморхона ҷавоб шудани тоҳир бо Катерина тез тез вохӯрда дар хиёбонҳои зебои шаҳр сайру гашт мекарданд. аммо тоҳир Сурайёро ҳам фаромӯш накарда ба ватан занг мезад. худаш бехабар ба Катерина ошиқи шайдо гардид. Катерина ҳам ба ин тоҷикписар дил бохта, дигар ишқашро пинҳон карда наметавонист. муҳаббати байни онҳо рӯз ба рӯз мустаҳкам мегардид. дар ин шаҳри ғарибӣ тоҳир ягона ғамхорашро дар симои Катерина медид. рӯзе ҳангоми дар кор буданаш падари Катерина омаду ӯро фарёд карда гуфт, ки дар танҳоӣ гап дорад. писарам, ман медонам ва ҳис мекунам, ки Катерина туро бо ҷону дил дӯст медорад. ӯ барои мо духтари ягона аст. баъди сари ману модараш тамоми ин корхонаву мағозаҳои шахсиямонро бояд Катерина ба дӯши худ бигирад. агар ту дар ҳақиқат духтари маро дӯст дорӣ, пас ба Тоҷикистон занг зану аз модарат маслиҳат бипурс ва ягон фикри ҷиддӣ. вале агар модарат зидди издивоҷи ту бо Катерина бошад, пас зудтар дӯстиро бо ӯ бикану дили ӯро нашикан. ман ҳам духтари шуморо беғаразона дӯст медорам. ҳаётамро бе ӯ соате тасаввур карда наметавонам. майлаш, ман бо модарам дар ин хусус маслиҳат мекунаму ба як хулосае меоям. аммо бояд, ки Катерина ба ватан ман раваду он ҷо пеши хешу таборамон тӯи арӯсӣ барпо кунем. инашро баъд маслиҳат мекунем. тоҳир баъди рафтани ӯ сахт ба андеша фурӯ рафту охир тақдири Сурайё умедвораш чӣ мешуда бошад. вақтҳои охир дарк мекард, ки ба Сурайё меҳри пештараро надорад. аммо аҳду вафои кардааш пеши рӯяш омаданду боз ҳам ғамгинтар шуд. агар Сурайё аз беаҳдии ӯ дарак ёбад, девона мешавад. ҳамон вақт мегуфт, ки агар тоҳир ӯро партояду он гаҳ даст ба худкушӣ хоҳад зад. тоҳир дар ин секунҷаи ишқ ҳайрону музтар намедонист, ки чӣ чора ҷӯяд. охир ҳангоми ба муҳоҷират омаданаш ба гӯшаи хаёлаш намеомад, ки рӯзе ба дигаре ин қадар сахт ошиқ мешавад. ба ватан занг зада аз модараш маслиҳат пурсид. бачаҷон, худат фикр кун. ин духтари ягонаи падари сарватмандаш будааст. агар раваду ӯро ба занӣ бигирӣ, пас маҷбурӣ, ки як умр дар Русия зиндагӣ бикунӣ. он гаҳ аҳволи хоҳараконат чӣ мешавад? худат ақл дорӣ ку бо калат фикр кун. ин духтараки ҳамсабақатро сахт бо умед кардаӣ. чикан нашав.
бачам ин суханони модарро таҳрир ба худ оварду ӯ андеша кард ки ба хотири аҳди бо Сурайё кардааш маҷбур аст ки дигар бо Катерина вонахӯрад. Барои ҳамин чипта хариду пеш аз ба ватан рафтанаш бо Катерина вохӯрду асли воқеаро нақл кард. Катерина ашк дар чашмаш ӯро гӯш карду гуфт: тақдир набудааст. Ман аз ту хафа нестам, аммо барои мани яктопараст фаромӯш кардани ту хеле мушкил мебошад. Вале ман дигар ба ту чизе гуфта наметавонам. Роҳат сафед. Ашки сӯзону дардолуди Катерина дили Тоҳирро реш мекард, аммо чорае надошт ба ҷуз сабр кардан. Рӯзе парвоз карданаш охирон бор бо Катерина занг зада, аммо телефони мобилии Катерина хомӯш буд. Тоҳир бо дили шикаста ба ҳавопаймо савор шуду гӯё ки ними дилашро дар ин мулки рус монда мерафт. Бехабар буд ки падари сарватманди Катерина сари қаҳраш духтарашро ба яке аз сарватмандони Русия ба шавҳар дода истодааст. Катерина бо дили пурдарди паҳлӯи домоди сарватманде менишасту ҳушу ёдаш ба Тоҳир банд буд. Дар як гӯшаи қалбаш рӯшанӣ буду ки агар тифли дар батнаш буда сиҳату саломат таваллуд шавад, он нишонаи ягонаи ишқи нокомаш хоҳад шуд. Тоҳир ба ватан омаду модар дар тараддуди тӯи домодии ӯ шуд. Сурайё аз хурсандӣ ҷойи нишастанашро намеёфт, вале ҳис мекард ки Тоҳир мисли пештара нест. Баъди тӯй доимо саволборонаш мекард ки чаро ӯро мисли пештара дӯст намедорад. Тоҳир танҳо як ҷавоб медод: ба хотири аҳди ба ту додаам, аз тамоми дунёям даст кашидам. дӯстони азиз, инак қиссаи моам ба поён расид. То қиссаҳои дигар ҳатман дар навор лайк монед ва обуна шавен. Фикри худатонро дар комментария нависен. боқӣ худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад.